ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар, ҳама каса хуб ҳастин? Зиндаву сарбаланд бошед, худованд нигоҳбонтон бошад. Омади моҳи шарифи Рамазон дӯстон ба ҳаматон табрик мегӯем. Имрӯз 18 феврал мебошад, соли 2025, 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ мебошад. Касоне ки дӯстон хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мошин, хона, замин, ягон техника, аппарат, хулоса любой чизо барои реклама кардан ёки фурӯхтан, марҳамат дар ватсапи 911 32 47 44 суратоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пурраш рӯй кунед, реклама карда дӯстони азиз, иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Раҳмати калон барои дастгиридон лайкҳоро бизанед ва дар канал ҳатман подписатсия кунед. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. салом дӯстон, беҳтарин хабар барои муҳоҷирон. Марҳамат бизнеси тайёр аз 600 рубл то 3000 рубла, яъне ки бизнеси кроссовки мебошад. Дӯстони азиз, бародармон интернет-магазин дорад ки беҳтарин нархҳо ҳастанд ва беҳтарин качествени мебошад кроссовкиҳошон ва ссилкаи телеграм каналшо дар таи комментарий мондаги ҳатман бирем подписатсия кунед. ҳамрӯза аз нарху навои кроссовкиҳо ва аз моделҳои нав бохабар мешавед. Инҳо дӯстони азиз танҳо оптовӣ фурӯхта мешавад, тамоми ҷойҳои Федератсияи Россия доставка мекунад. Марҳамат рақамҳое ки дар экран мебинед, метавонед дар рақамҳош муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба навори имрӯзае ки навори беҳтарин силафалпенчкадагӣ барои шумо пешкаш мекунем. Якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз, хонаи сеэтажа, хона беҳтарин хона ҳастаи. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Дарёобода қарор дорад. Хона гуфтем сеэтажаи дӯстон, 7 дар хона ҳастаи ва дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Дар якум этаж гуфтагиай дӯстон ки ошхона, ҳоҷатхона, кухнӣ дар якум этаж ҳастай, дар дуюм сеюм этаж яъне ки хонаҳо ҳастанд. Дар хона дар якум этажа, ҳоҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. нархи хонара 550 000 сомониш мега. иншоалло ки дӯстон боз савдои хуб мешавад гуфтагиай. рақамҳои ватсапаш 931 53 33 36 рақами ватсап дорад ва рақамҳои дастиш 938 48 48 11 қади дӯстон рақами дастӣ дорад. Метавонед муроҷиат кунед ва дар наздикияш мактаб, магазин, балнитса, садик ҳамаи чиз дӯстони азиз гуфтагие ки дорад. Марҳамат рақамҳо барои тамос дар экрани шумо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо замини фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг, деҳаи Гулзар. Сӯрошна фурӯхта мешавад. Гуфтагие ки 12 сотиқ заминай, нарша 110 000 сомониш мега, муомилаи хуб дорад. касоне ки аз ноҳияи Ховалинг дӯстони азиз яъне ки заминхар бошед, ина марҳамат бо нархи арзон 110 000 сомонӣ аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом ҳастанд. боз иншоалло ки арзон мекунад. рақамҳо барои тамос 981 49 49 29 қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ ёки заминҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман мо дар муроҷиат кунед, мо реклама карда фурӯхта медиҳем. раҳмати калон барои дастгиридон, зиндаву сарбаланд бошед. ва дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаста, яъне ки коробка мебошад. бародари азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар тарафҳои заправкаҳои Фирӯз, пеши молбозор гуфтагиай дӯстон, автобуси 27 ва маршруткаи 41 268 ба наздикии хона мегузарад. хулас дӯстон, 4 дар хона ҳастай, дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. хона коробка мебошад, нарша 200 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 38 85 85 59 қади дӯстон метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ.
хона хулуса деэтажа ҳастай дӯстон, бо хишти пухта сохта шудааст. Хона коробка ҳастай. 5 дар хона мебошад, яъне ки 5 дар хона дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. нархи хонара 340,000 сомон мегӯяд дӯстон бахшиш. рақамҳо барои тамос 934 45 56 68 қадам метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқаш хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино. хонаи заминӣ ҳастад, гирду атрофаш маҳкам. 5 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 3 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, нархи хонара 500,000 сомониш мегӯяд. кухни, баня, ошхона, алоқхона, оби свет дорад ва гуфтагӯяд ки дар наздикиаш мактабу магазин ҳастай, яъне ки дар ноҳияи Сино мебошад. рақамҳо барои тамос 918 13 10 00 қаде метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, шашмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои боғи Зиё. фурӯхта мешавад гуфтагиаш срочна 2 сотиқ заминай, 2 дар хона, кухни, ҳоҷатхона, баня, оби свет ҳамаш қоидавӣ. хулас гуфтагия ки болош монолит кардагия, болои хона монолит рехтагӣ метавонед деэтажам хона кунеша. хонахари аниқ бошӣ, ҷои шидаш нарша 246,000 сомониш мегӯяд. ин марҳамат дӯстон, яъне ки дар канали Насим Деҷа шумо қарор доред хонаҳои арзон ҳатман иншоалло ки барои шумо пешкаш мекунем. рақамҳо барои тамос дар экрони шумо марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон квартираи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. якхонага квартира дӯстон қарор дорад дар дуюм этаж, яъне ки квартира худаш 3 этажа ҳастай, 28 квадратни метрай. дар ноҳияи Сино дар тарафҳои политехник қарор дорад. оби свет дорад, техпаспорт дорад, яъне ки ҳуҷҷатҳои ҳамаш 100% ҳастанд. нарша 269,000 сомониш мегӯяд. нархи охирича дигар саводо намешавад. рақамҳо барои тамос 38 22 24 80 қаде метавонед дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман яктая лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед. мегузарем ба 8-мин эълони имрӯза. квартираи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши 7 ахтар, яъне ки пушти корвонда мебошад. духонага квартира дар 6-ум этаж ҳастай, 54 квадратни метрай. нарша 470,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, дар шаҳри Душанбе гуфтем, пеши 7 ахтар, пушти корвон, духонага 54 квадратни метр. рақамҳо барои тамос 883 33 44 62 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба 9-мин эълони имрӯза. квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар Шарора гуфтагӣ қарор дорад. аз политехникум 7 километр дур мебошад. дар маршрутгоҳи сесумона меравад то пеши дома. 7 этажа хона ҳастай дӯстон. дар 3-ум этаж қарор дорад. якхонагара гуфтагӣ духонага кардагӣ ҳастай. хона 80% ремонт дорад. свет, об построенӣ ҳастай. канализатсияи шаҳрӣ беҳуда занг назанед. нарша 226,000 сомониш мегӯяд. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ҳастанд. рақамҳо барои тамос 140 07 63 қаде метавонед муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, инаи рақамҳои ватсаи мо ҳастанд. Касоне ки хонаҳои фурӯшӣ ёки мошинҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаи мо сураташа ёки видеоша қатъи маълумотҳои пуррашро кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланд бошед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур дар тарафҳои 7 километр, яъне ки хона гуфтага ки сокони этаж. Сокони этаж маънош ки подвал ҳастаи дӯстони азиз. Як хонага 20 квадратни метрай, нарша 175,000 сомониш мегаҳад. Рақамҳо барои тамос 804 08 4. Як қади ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон квартираи фурӯшӣ мебошад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Навобод. Духонага квартира дар дуюм этаж мебошад. Масоҳати квартира 47 квадратни метрай. Нархош бошад 250,000 сомонӣ дӯстон фурӯхта мешавад. Рақамҳо барои тамос 010 98 10 01 қади метавонед муроҷиат кунед. Ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман модар муроҷиат кунед 911 32 47 44. Сураташа қатъи маълумотҳои пуррашро кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. Ва дӯстон, агар ҳамин навораҳои мо ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман дар таҳи комментария калимаи беҳтарӣ менависед. Раҳмати калон барои дастгиритон. дар навори имрӯза дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшӣ ҳастаи, яъне ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дар ноҳияи Сино қарор дорад. Духонага квартира дар 8-ум ошёна ҳастаи 53 квадратни метрай. Нархаш бошад 410,000 сомонӣ дӯстони азиз фурӯхта мешавад. Рақамҳо барои тамос 889 17 90 90 қаде метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Раҳмати калон барои дастгиритон. Дар комментария калимаи беҳтарӣ менависед. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. Хайр то наврҳои оянда.